ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоъотии ахборо аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Марҷуна Шарипова. 29 июл дар қасри Миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муовини дабири куллии Созмони Милали Муттаҳид Оид ба кор бо маҷмӯи умумӣ ва мудирияти конферансҳо Моусес Абелиянро ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот масоили ҳамкории гуногунҷанбаи Тоҷикистон бо Созмони Милали Муттаҳид аз ҷумла атрофи мавзӯъҳои обу иқлим баррасӣ шуд. аз шумо барои ҳамкорӣ бо Самар аз ҷумла дар ташкили конферансҳои мавзӯӣ пеш аз ҳама оид ба масъалаҳои об ва иқлим дар кишвари мо таҳти сарпарастии Созмони Милали Муттаҳид миннат дорем, изҳор доштанд дар оғози суҳбат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. таъкид гардид ки Тоҷикистон ҷонибдори тақвияти минбаъдаи нақши Созмони Милали Муттаҳид дар умури байналмилалӣ мебошад ва сайъу кӯшишҳои онҳоро барои таҳкими ҳамдигарфаҳмии ҷаҳонӣ ба хотири ҳифзи сулҳу собот ва рушд хеле муҳим мешуморад. қабули 10 қатнома аз рӯи ташаббусҳои Тоҷикистон ва ҷонибдории кишварҳои аъзои созмон аз иқдомҳои байналмилалии кишвари мо натиҷаи ҳамкории судманди ҷонибҳо номида шуд. ҷонибҳо зимни мулоқот оид ба пешбурди минбаъдаи раванди оби Душанбе ва соли 2028 дар пойтахти Тоҷикистон баргузор кардани конференси Созмони Милали Муттаҳид оид ба захираҳои об ва дар чорчӯби он баррасии ниҳоии ҳамаҷонибаи иҷрои ҳадафҳои 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 табодули андеша карданд. ҷонибҳо ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ гуфтагӯи судманд анҷом доданд. пас аз мулоқот бо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муовини дабири куллии Созмони Милали Муттаҳид оид ба кор бо маҷмӯи умумӣ ва мудирияти конферансҳо Моусес Абелиян андешаҳояшонро ба намояндагони воситаҳои ахбори омма чунин иброз доштанд. Я очень рад побывать в Душанбе, в Таджикистане. Была встреча с президентом. Мы обсудили вопросы, связанные с предстоящими конференциями, которые будет здесь, в Таджикистане. Конечно, самая большая конференция будет в 2028 году. Это детали, которые мы сейчас будем обсуждать сегодня с министром, с другими ведомствами. Это такая попытка сделать конференцию из бывших советских республик. Таджикистан будет принимать такую конференцию на таком большом уровне. Это то же самая конференция, если вы смотрите в каждый год в сентябре, когда все президенты и глав государств собираются в Нью-Йорке. Вот такую же конференцию надо организовать здесь, в Душанбе, по размеру и по, конечно, очень важной тематике по воде. Мы обсудили все детали, будем обсуждать сегодня и завтра, я буду здесь. Я очень хочу, чтобы это была удачная конференция не только по основе воды, которая будет, и по всем мероприятиям. Я знаю, таджикское гостеприимство очень хорошее, но будем работать, чтобы все другие логистические, другие проблемы были разрешены все. Я думаю, что у нас будет очень хорошая конференция здесь, в Душанбе. барномаи ахборро идома медиҳем. Душанбе шаҳри муосиру пешрафта бо татбиқи нақшаҳои мукаммалу ҳадафҳои созанда пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ба макони дӯстдоштаи сайру саёҳати сокинону меҳмонон табдил ёфтааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши Фахриддини Муҳаммад Юсуф. рушду пешрафти бесобиқаи пойтахти мамлакат ки раванди созандагиҳо ва давраи муосири шаҳрсозӣ унвон мегардад, Душанберо чун шаҳри ҳамеша сабз, макони сайру саёҳат ва пойтахти амтарин муаррифӣ менамояд. раванди ободонӣ ва созандагиҳо ки аз ҷониби роҳбарияти шаҳри Душанбе бо диди нав нақшаҳои мукаммали рушд роҳандозӣ шудаанд, шур аз комилгардонии инфраструктур, шароити муосиру арзандаи зистро дар шаҳри Душанбе муҳайё сохтааст. шаҳри гулҳо, пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон ба василаи раванди сабзкорӣ, бунёди боғу гулгаштҳои муосиру фароғатӣ, хоса тозагиву зебоӣ ва фарҳанги баланди шаҳрнишинӣ маҳбуби пиру барност. гулгашту мавзеъҳои истироҳативу фароғатӣ ва дигар мавзеъҳои сайру гашт бо рангорангӣ ва ҷилою таровати гулу дарахтони ҳамеша сабзи ороишӣ бутаҳои зебо Душанберо ба шаҳри саёҳат табдил додааст. бо хоҳи фарҳанги фароғатии пойтахт ки ҳамеша гулпӯш аст, дорои шароити хуби истироҳат дар ҳама фасли сол мебошанд. дар ҳар боғ иншооти муосир бо мавҷудияти имконоти хуби ташкилӣ ва роҳандозӣ намудани чорабиниҳои оммавӣ низ мавҷуд аст. на як боғҳо, гулгаштҳо, кӯчаву хиёбон ва инчунин шаҳракҳои навбунёд ҳам
дилрабост. душанбе қалби тоҷикистон ва муаррифгари симои миллати соҳибтамаддуну созанда. ибтикороти нав ба нав баҳри ободонии кӯчаву хиёбон ва шаҳраку маҳаллаҳо дар пойтахти мамлакат шаҳри душанбе бо нерӯи тоза ва азми қавӣ идома дорад. ин ҳама дар заминаи имконоти фарохи фаъолият аз тарафи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе фароҳам оварда шудаанд. риояи низоми муосир ва истифодаи самарабахши имконият дар пойтахти мамлакат шаҳри душанбе пайваста натиҷа ба бор меорад. душанбе имрӯз комилан тағйир ёфта ба яке аз шаҳрҳои пешрафтаи ҷаҳон мубаддал шудааст. шаҳри душанбе симои ҷумҳурии тоҷикистон ба шумор меравад ва ободониву зебогии он инъикосгари соҳибмаърифатии мардуми тоҷик аст. таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии мамлакат ва талошҳои пайвастаи шаҳрдорӣ давоми чанд соли охир дар самти ободониву созандагӣ бесобиқа арзёбӣ мешавад. корҳои сохтмонӣ дар бинову иншооти таъиноти гуногуни шаҳр бо назардошти талаботи замони муосир ва мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ анҷом дода мешаванд. риояи талаботи муосиру муқаррар гардида дар соҳаи меъморӣ ва сохтмон аз як ҷониб барои сокинон шароити хуби кору зиндагиро фароҳам оварда бошад, аз тарафи дигар зебоиро дар пойтахти мамлакат таъмин намудааст. имрӯз шаҳри душанбе бо анъанаҳои неки бунёдкориву созандагӣ, сарҷамиву муттаҳидӣ, имконоти маданиву маишӣ, муҳимтар аз ҳама шаҳри сайёҳат, таваҷҷӯҳи ҷаҳонгардонро бештар менамояд. фахриддин муҳаммад Юсуф, мақсади мақсад, шаҳри орзуҳо. соли 2024 кишоварзони ноҳияи Рашт дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ дар майдони зиёда аз 3506 гектар кишти картошка гузаронинданд. имсол дар майдони 165 гектар бори аввал кишт гузаронида шуда, аз ин 38 гектар картошка мебошад. Наврӯзшоҳи Азизулло аз ноҳияи Рашт гузориш медиҳад. ҳазорчашма аз баландтарин мавзеъҳои картошкапарварӣ дар ноҳияи Рашт ба ҳисоб меравад. соли 2024 танҳо дар ҳамин мавзеъ дар майдони 148 гектар кишти картошка гузаронида шудааст, ки нисбат ба соли гузашта тақрибан 20 гектар зиёд мебошад. майдони кишти картошка дар ин ҷо асосан аз ҳисоби заминҳои бекорхобида васеъ карда мешавад. ҳазорчашма аз ҷумлаи мавзеъҳои асосии картошкапарварӣ дар ноҳияи Рашт ба ҳисоб меравад. ворид кардани тухмиҳои нави мутобиқ ба маҳалли парвариш, риояи агротехникаи кишт ва меҳнати пайваста нашъунамои хуби картошкаро таъмин намудааст. умуман дар деҳаи мо ҳамаисола картошка хуб мешавад, чунки мо бодҳавои мо, заминҳои мо барои картошка мутобиқ ҳастанд, мувофиқ ҳастанд ва имсол нисбати порсола низ хубтар мебошад, аз сабаби аксарияти мардум тухми нав киш карданд. имсол дар ноҳияи Рашт аз ҳисоби заминҳои талутепаи баландкӯҳ бори аввал дар майдони 165 гектар кишт гузаронида шудааст, ки аз ин 38 гектараш картошка мебошад. истифодаи заминҳои назди ҳавлигӣ, кушод, байни қаторҳои боғ ва дигар имкониятҳои табиӣ барои афзоиши истеҳсоли картошка заминагузорӣ намудааст. дар соли 2024 кишти картошкаро мо ба 290 гектар расондем, ки нисбат ба соли гузашта 40 гектар зоид мебошад. нисбат ба соли гузашта мо имсол кишти картошкаро зиёд кардем дар 40 гектар, ки дар заминҳои талу тепаҳо. деҳаи мо аз сатҳи баъри 1800 то 2000 метр болотар қарор дорад ва барои картошка ва чородорӣ беҳад мувофиқ мебошад ва дар ин ҷо даромади асосии аҳолӣ аз ҳисоби картошка ва чородорӣ мебошад. дар деҳаи мо бисёри сол 1 то 2 метр барф мезанад ва дар моҳи июн мо картошкаро киш кардем имсол аз сабаби боришоти борон ва номусоиди боду ҳаво. имсол кишоварзони ноҳияи Рашт дар маҷмӯъ дар майдони зиёда 3500 гектар дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ кишти картошка гузарониданд, ки нисбат ба соли гузашта қариб 100 гектар васеъ мебошад. дар ин мавсим ба кишоварзони ноҳияи Рашт зиёда 30 тонна тухмии картошка дастрас карда шуд. амалӣ гардонидани ин ва дигар тадбирҳои зарурӣ ба рушди соҳа мусоидат мекунад. дар соли 2023 дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ 297 гектар кишти картошка гузаронида шуд. дар соли 2024 бошад 312 гектар кишти картошка гузарондем, ки имсол соли хуб буд, ҳаво сарқин омад, барои кишоварзон, барои картошкапарварон бисёр мусоид буд. нашънамои картошка бениҳоят хуб аст. ҳар дастуру сипоришҳои пешвои муаззами миллатро сармашқи кори худ намуда
мо сокинони ҷамоати деҳотӣ асман ки яке аз самтҳои асосии соҳаи кишоварзӣ аст, самаранок заминҳоро истифода мебарем, маҳсулотҳои хуб ба даст меорем. дар ноҳияи Рашт асосан 5 навъи картошка кишт карда шудааст ва риояи нозукиҳои кор нашъу намои хуби ин намуди сабзавотро таъмин намудааст. обёрии зироат аз ҳисоби барфу пирях сурат мегирад. истифодаи ҳамин гуна имкониятҳои табиӣ рушди ин самти сердаромади соҳаи кишоварзиро дар ноҳияи Рашт таъмин мекунад. дар мавзеи беоб ки то 3 сол қабл дар инҷо об набуд ва ягон намуди зироат ба ғаз аз гандуми тирамоҳина киш карда намешуд. хушбахтона аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба инҷо обёрӣ шуд. 120 гектар замин мо кишти картошка кардем ки айни ҳол кишти картошка бениҳоят хуб аст нисбати солҳои дигар. дар ҷамоати деҳот 465 гектар кишти картошка шудааст ки 120 дар ҳамин мавзеи беоб қарор дорад. таҳлилҳо нишон додааст ки дар баландкӯҳҳо обу хоки ҳосилхез ва ҳарорати мӯътадил гирифтани ҳосили баландро аз картошка имконпазир мегардонад. бо назардошти ҳамин имрӯз ҳадафи меҳнаткашони ноҳияи Рашт ба нигоҳубини хуби картошка, гирифтани ҳосили дилхоҳ ва баланд бардоштани ҳосилхезии замин равона карда шудааст. дар маҷмӯъ кишоварзони ноҳияи Рашт имсол дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ аз майдони зиёда аз 3500 гектар ҳосили картошкаро ҷамъоварӣ ва ба бозорҳои мамлакат пешниҳод мекунанд. наврӯзшоҳи азизулло, маҳмадсаиди камол, Садриддини Иброҳим, ахбор. аз 3 июл то 5 августи соли равон дар Тоҷикистон ҳавои гарм бо ҳарорати баландтарин боқӣ мемонад. Зафар Қаюмзода мавзӯъро пайгирӣ намудааст. طبق معلومات هوا در ناحیه‌های وادی بودا 40-43، ناحیه‌های علایده دامنکوهی و کوهی 31-36 و ناحیه درواز تا 37-39 درجه گرم می شود. گرمی‌هایی که مشاهده کرده ایستادیم با آبشوی اون پیریخ‌هایی که در بلندکوه‌ها هستند مساعدت می‌کنند که در نوبت خود با بلندشوی سطح آب دریا، ریزش سنگ و از آن جمله آمدن سیل مساعدت می‌کند. شبانه روز گذشته در حدود ناحیه سنگوار و در 255 کیلومتر شورای دوشنبه وحدت رشت لخش در نتیجه بلندشوی سطح آب دریاهای سرخاب و از آن جمله خینگوب خودی قطعه‌های شورای دوشنبه وحدت رشت لخش یعنی 255 کیلومتر در زیر آب موند و شورای لابیجار سنگوار که کیلومتر 48 هم نیست در زیر آب موند. غیر از این باید قید نمود که در نتیجه بلندشوی سطح آب دریا در یکی از دهه‌های یازغند ناحیه سنگوار نیز آب با خودی میدان‌های نزد حوالگی ساکنان این دهه در آمده خوف و خطر را به میان آورد. و در این رابطه باید قید نمود که این زمان کمیسیه حالت‌های فوق‌العاده ناحیه سنگوار در جای مذکور فعالیت کرده استند. خوشبختانه در نتیجه بلندشوی سطح آب دریاها تلفات نیست. خانه‌هایی که در زیر خوف و خطر قرار داشتند خانواده به جای‌های بی‌خوف انتقال داده شدند. از 3 ایول تا 5 آگوست با سبب بلندشوی حرارت هوا در حوزه دریاهای زرافشان، پنج و وخش بلندشوی سطح آب دریاها پیشگویی شده در بعضی منطقه‌های کوهی ناحیه‌های توبه جمهوری، ولایت سوق و غربی ولایت مختار کوهستان بدخشان سر زدن سیل‌های پیریخی از احتمال دور نیست. روزهای 3 ایول تا 2 آگوست در قسم زیادی ناحیه‌های ولایت ختلان، ناحیه‌های توبه جمهوری و شهر دوشنبه با سبب عامل‌های متئورولوژی چنگبادی که از سمت جنوبی و جنوب و غربی به کشور وارد می‌گردد، بلند شدن حالت افلاط‌شوی هوای اتمسفری از ماده‌های معلق چنگ در نظر است. ما مراجعه می‌کنیم به رانندگان و خواهشمندیم پیش از برآمدن به سفر طریق شورای دوشنبه خوجند، دوشنبه خوروغ، دوشنبه رشت لخش جمهوری قرقیزستان خواهشمندیم باید که معلومات پورا اوید به وضع باد و هوا وضع خودی راه‌ها داشته باشند بعداً سفر خود را تعریض نمایند و بار دیگر خاطر رسان می‌کنیم در این روزها احتمالیت فرآمدن سنگریزش و از آن جمله سیل و یرج در منطقه‌های کوهی خیلی زیاد است. تغییرابی با صورت اقلیم به طبیعت و هستی موجودات آن تاثیر منفی رسانیده، انسانیت بر روند حساس تغییرابی با صورت اقلیم عاقبت‌های فاجعه‌بار آن مواجه گردیده است. استخراج از معیار زیاد ثروت‌های زیرزمینی و استفاده وسیع آن در بخش‌های ساحه صنعت، ساختمان و نقلیات و در نتیجه پرتاب
газҳои гулхонаӣ ба ҳаво иқлими сайёраи заминро босурат тағйир дод. афзоиши газҳои гулхонаӣ дар атмосфера таи 200 соли охир ба баланд шудани таъсири гулхонаӣ ва вайрон шудани тавозуни гармии замин оварда расонид. дар асоси таҳқиқоти донишмандон дар як сол тақрибан 22 миллиард тонна партови газҳои гулхонаӣ ба атмосфера ихроҷ мешавад. тағйирёбии иқлим ва гармии тоқатфарсо шумораи офатҳои табиӣ, обхезӣ, сел, сӯхтор, тармафароӣ, боришоти ғайриинтизор ва ярчро ба маротиб зиёд карда ба ҳаёти инсонҳо ва иқтисодиёти давлатҳо хисороти ҷиддӣ ворид намуда истодааст. дар баробари тағйирёбии иқлим шумораи аҳолӣ ки ба об ва манбаъҳои обӣ дастрасӣ надоранд афзоиш меёбанд. норасоии об низ мушкилоти замони муосир маҳсуб ёфта. проблемаи биёбоншавии заминҳо ба норасоии он вобаста аст. ин ҳолат боиси камбуди маводи озуқа, камбизоатӣ ва зиёдшавии бемориҳои сироятӣ дар ҷаҳон гардидааст. тоҷикистони соҳиби истиқлол бо роҳбарӣ ва ҳидоятҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон давоми беш аз 2 даҳсола мешавад ки дар самти пешгирии тағйирёбии иқлим ва бартарафсозии оқибатҳои фалокатбори он иқдому ташаббусҳои созандаро ҳам дар сатҳи миллӣ ва ҳам дар сатҳи минтақавию байналмилалӣ роҳандозӣ менамояд. тоҷикистон ҳаллу фасли тамоми мушкилот аз ҷумла проблемаи тағйирёбии иқлим ва бартарафсозии паёмадҳои харобиовари онро дар кураи замин ба ҳамбастагиву муттаҳидии давлатҳои ҷаҳон, ҳамкориҳои самарабахш ва фаъолияти дастаҷамона дар ин самт вобаста медонад. осиёи марказӣ аз ҷумлаи минтақаҳое мебошад ки дар паҳнои он тағйироти иқлим бо паёмад ва оқибатҳои манфӣ бар аъло мушоҳида мегардад. тоҷикистон мамлакати кӯҳсор буда 93% масоҳати онро кӯҳҳо ва 7%-ашро ҳамворӣ ташкил медиҳад. бо ин назардошт мамлакати мо аз таъсири тағйирёбии иқлим бештар зарар мебинад. дар давоми 60 соли охир ҳарорати миёнаи солонаи ҳаво дар тоҷикистон то 1 дараҷа баланд шуда, шумораи рӯзҳои боришоти сел афзуда, офатҳои табиӣ вобаста ба об ки барои рушди устувори мамлакат мушкилот эҷод мекунанд зиёд шудааст. ҳоло тағйирёбӣ бо сурати иқлим ҳаёти одамон, тавозуни обу ҳаво, ҳастии набототу ҳайвонот ва захираҳои обро зери хатар гузошта марзу ҳудудеро дар сайёраи замин намешиносад. ягон давлат дар алоҳидагӣ наметавонад дар муқобили тағйирёбии иқлим ва паёмадҳои мудҳиши он истодагарӣ кунад. мушкилоти шадиди вобаста ба тағйирёбии иқлими ҷаҳон танҳо дар ҳамбастагӣ ва амалҳои муштараки давлатҳои олам бартараф хоҳанд шуд. ҳоло ҳам дер нашудааст ки давлатҳои ҷаҳон ва созмонҳои байналмилалӣ ҷиҳати пешгирии тағйирёбии бо сурати иқлим, ҳастии башарият, набототу ҳайвонот ва дар маҷмӯъ пойдории сайёраи замин ба ҳам биёянд, тадбирҳои амалӣ андешанд ва ӯҳдадорию рисолати аслии худро дар назди инсоният иҷро намоянд. зафар қаймузода, баҳодури қурбон, ахбор. бинандагони гиромӣ, нашри навбатӣ барномаи тилоти ахбор хотима меёбад. саломат бошед.